Регартадас имрӯз дар хайд дарвоза қарор мегирад рақами 1 Далер Азиз маркази варзиши артиш барои бозии имрӯза ба таври зайл аст. Дар хайд дарвоза рақами 39 Суҳроб Хуҷа Юсупов эҳтиёти Хуршед Дадабоев аз шаҳри Хуҷанд аст. Ба ин тартиб бозӣ аз маркази майдон шурӯъ шуд. Шорух Сангов партофти ту ба Сиюва чӣ гуна имконият инҷо пайдо мешавад, аммо инҷо то охир мубориза мебарад ва аз Иззатулло Рӯзиев тӯбро мегирад. Идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи Регарро мебинем. Фурсати бисёр ҳам хуб, имконият аммо дар кишвари Аргентина шурӯъ мешавад. Фурсат барои футболбозони дастаи Артиш, инҷо имконияти беҳтарин, зарба ва гол. Зарба ва гол штавре мебинем дар ин ҳолат. Хатои бисёр нобахшидании футболбозони дастаи Регар дар хатти дифоъ боис барои бор дигар бубинем. Туба аз футболбози Регар Артур Принц ба назди Жангатен омад. Бахтиёр Қаландаров ва дигар дифоъгарон натавонистанд ки пешроҳи Жангатенро бигиранд ва ба осонӣ тӯбро ба дарвоза равон карда истодааст легионери дастаи Артиш. зарба мустақиман иҷро мешавад ва бисёр ҳам зарбаи хатарнок ин ҳолатро дарвозабон баргардонд. Далер Азизов ва иҷозат надод ки артишиён голи дуюмро зананд. Бори дигар мебинем имконияти воқеан ҳам хуб барои Билонг Ҷерард ягона ба номи Жангатен навишта шуд ва Регар дар хонаи худ аз клуби маркази вартиши Артиш мағлуб мешавад.